дуруд бинандагони азиз мухлисони барномаҳои варзиши телевизиони варзиш дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе мусобиқаи пойгаи аспдавонӣ бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ баргузор мегардад ва ҳоло мо дар саргаҳи сабқатҳо дар ооз нуқтаи оғози мусобиқот қарор дорем ки ин ҷо ҳам пойгаи якум миёни аспҳои зоти тоҷики ки дусола ҳастанд баргузор мегардад ва имрӯз ҳам як таваҷҷӯҳи хосаи варзишгарон ва хусусан боз ҳам чобуксаворон ба дарёфти натоиҷ ва боз ҳам рушди зодҳои аспи тоҷикӣ ва англисӣ бештар аст ва албатта дар раванди гузориши худ мо атрофи боз ин мавзӯъ ба шумо маълумоти бештаре хоҳем дод ҳамагӣ ҳафтодя нафар чобуксавор дар ин мусобиқаи идона ширкати фаъолона доштанд аз вилоятҳои хатлону суғд шаҳруноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри душанбе пойгаи якуми чун гуфтем миёни зоти аспҳои тоҷики дусола баргузор мегардад ки сездҳ муддаӣ ва чобуксаворонро ҳам як лаҳза манзур кардем ва дар рафти гузориши худ боз ҳам роҷеъ ба онҳо боз маълумоти бештар хоҳем дод ҳоло акнун омодагӣ ҳам шурӯъ гардид баъди чанд лаҳзае ва акнун даври аввали пойгаи якуми зути аспҳои тоҷикие ки дусола ҳастанд ин ҷо ҳам шуруъ гардид меҳроб шамшеров бо савораи аспи рафаэла бо лақаби рафаэла ба пеш меравад ва ин ҷо акнун як бора зуд боз ҳам аспҳое ки аз ноҳияи ховалинг хуҷанд душанбе бештари онҳо дар сафи пеш қарор доранд ва то ба хотимае ки масофа ҳазд00 метрро дар бар мегирад ва бубинем ки аз миёни онҳо чӣ гуна боз ҳам ҳунарнамоиро мо аст бо лақаби марҳабо аз шаҳри хуҷанд ҳоло чабуксавор шукрулло усмонов пештозӣ дорад ва ёрмуҳаммад очилов ба ӯ хеле наздик аст ас бо лақаби буррак ҳам چوبک سوار امین جان عبد و قادر و شماره 13 رو میبینیم که خیلی هم مرحبا به پیش میرود از با لقب مرحبا که دو ساله چون گفتیم و اعظم خان علیف صاحب اسب رفتی سبقت یک دی بار دیگر نشان داد که چوبک سواری شهر خوجند به مرا هر چی زودتر نزدیک تر میگردد نزدیک میگردد و شکر الله عثمانوف هم از خود یک مهارت والا نشان داده است و در мақоми дуюм хеле аст бо лақаби бурак ин ҳам аз шаҳри хуҷанд дас аминҷон абдуқодиров ва раванди мубориза ё талоши пойгаи якум нишон дод ки дар ин лаҳза ас бо лақаби марҳабо аз шаҳри хуҷанд шукрулло усмонов хеле ҳам ҷасорат нишон дод чобук саворе ки мебинем ва дар ниҳоят ҳам аввалин шуда ба марра расид ва асп бо лақаби бурак ин ранги асп ҷеран аст ва соҳибаш саидолимзода сайдамид аз шаҳри хуҷанд ва чобуксавор аминҷон абдуқодиров ҷойи дуюмро гирифт ва мақоми сеюм ба асп болақаби леднаяноч аспи туруқ муродбек насриддинов соҳиби асп аз шаҳри душанбе чобуксавор фирдавс саломов дар як дақиқаю 27 сония ба марра расид ва ҷойи сеюмро ишғол кард ва бо ҳамин тартибе ки мааррифӣ кардем пойгаи якум миёни зоти аспҳои тоҷикии дусола инҷо ҳам ба анҷом расид ва акнун тараддуд ё омодагӣ боз ҳам варзишгарон дар ин пойгаи аспдавони бахшида ба таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар даври дуввум хоҳад буд вадар даври дуюм зоти аспҳои ахалтекин ҳоло таваҷҷӯҳ мекунанд ва як бори дигар мо фурсат дорем ки ғолибонро ба шумо ҳам муаррифӣ кунем чун гуфтем ки марҳабо аспбо лақаби марҳабо чобуксавор шукруло усмонов дар як дақиқаю 24 сония ба мара расид аспболақаби бурак ранги асп ҷеран ва чобуксавор аминҷон абдуқодиров дар як дақиқаю 26 сония масофаи uh, 1200 метрро бо муваффақона тай кард дар бораи фирдавс саломов гуфтем ки ас болақаби леднаяноч ва акнун мо даври дуюмро ҳоло шоҳид мегардем инҷо ҳам оғози сабқат хеле ҷолибтар аст ва зоти аспҳои ахалтекин ҳоло ба сабқат шурӯъ карданд ва инҷо ҳам нӯҳгонае ки мо мебинем зуд барои به نزدیک شدن آنها باز هم توجهشون زیاد 1200 متر مسافه رو که در بر میگیرد اینجا هم چوبک سواران باز هم شتاب دارن از با لقب سرمت، سربلند، سمرقان ستیلا، سکاب، جسور، رخش و اریستاکرات نمنویز گردیدن این از پایه чун муаррифӣ кардем ҳам туруқ саманд саман сиёҳ ва дар маҷмӯъ имрӯз теъдоди мудайён дар пойгаи дуюми зоти азпҳои ахалтекӣ нисбат ба даври аввал чандон беш нест ҳаводорон хеле зиёданд як фазои хеле ҷолиби идона аст аллакай дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилали маросими ҷоизасупорӣ акнун инҷо ҳам шурӯъ мегардад ва ба дарёфти зинаи сеюми ифтихорӣ ас болақаби ледная ноч аспи туруқ соҳибаш муродбек насриддинов аз шаҳри душанбе фирдавс саломов чобуксавор ва ҷойи дуюмро ас болақаби бурак ба даст овард аспи ҷеран соҳибаш сайдамир сайдолимзода аз шаҳри хуҷанд чобуксавор аминҷон абдуқодиров дар як дақиқаву 26 сония чун гуфтем ва марҳабо асп болақаби марҳабо туруқ азамхон алиев соҳиби асп аз шаҳри хуҷанд ва шукрулло усмонов чобуксаворе ки дар як дақиқаву 24 сония масофаи 1200 метрро тай кард ва соҳиби инъом ва тӯҳфаҳои кумитаи тадорукот гардид федератсияи пойга ва бузкашӣ имрӯз ҳам федератсияи кокбору дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мекунанд ки албатта имрӯз ҳам барои парвариши зодҳои аспи тоҷикивю англисӣ имкониятҳо фаррохтаранд ва имрӯз ҳам теъдоди мудаёне ки чун дар бораашон гуфтем аллакай сол то сол ҳам бештар мегарданд ҳафтоду як нафар чобуксаворе ки аз тамоми манотиқи кишвар و پای تخت وطن محبوب همون اومدن اینجا هم دلیل اون است که یک محبت و صداقت به پایگه روان هم بیشتر میگردد پایگه از دوانی و هشت گانه که حالا ما انتظار شدیم در این باره هم андаки пештар гуфтем боз ҳам ёдовар мешавем ед акнун таваҷҷуҳ мекунем ба сабқате ки шурӯъ гардид ва ин ҷо ҳам ҳашт нафар муддаи ҳоло стела ас болақаби стелла ба пеш меравад ва сарбаланд ас болақаби сарбаланд инҳам соҳибаш анушервони рустам аз шаҳри душанбе фирдавс саломов чобуксаворе ки ҳоло хеле бо ҷуръат ба пеш рафта истодааст ва акнун ҳаракат аз ҳама бештар амон сегона ҳам фирдавсу ҳам асболақаби стелла манучер шарофиддинов чобуксавор ва боз фирдаус ҳам ва қандил раҳмонов ақибнишинӣ накарду аммо аз он сегонаи беҳтарини сафи пеш дур монд ва корро боз ҳам дар раванд чобук سوارانی اصیل جالبتر خواهند کرد و مخصوصا ستلا که حالا باز هم خرشت ستار و باز هم منوچر شرافی دینف توجه میکنند اما اسبی با لقب سربلند که اسبی انوشیروانی رستم است خیلی به مرن نزدیک میگردد 1200 متر را مسافه در بر میگیرد و نهایتا هم آن وقت он лаҳза ҳам дур нест ки мо ғолибонро ба шумо муаррифӣ кунем ва таваҷҷӯҳ ба ин самтам хеле бештар буд ва дар раванди муборизаи ҳашгонаҳаш нафар чобуксаворе ки дар пойгаи дуюми зоти аспҳои ахалтекин ширкат варзиданд ва акнун инҷо маълум шуд ки ба роси асп бо лақаби сарбаланд асп боз ҳам бо лақаби стела ва самарқан се аспе ки имрӯз бо ҳам хеле сабқати ҷолибу ҷозиб ҳам доштанд дар даври дуввум ва муваффақиятро инҷо акнун асп бо лақаби сарбаланд ба даст овард фирдавс саломов стела манучер шарофиддинов ва самарқанд меҳроб ин чобуксаворе ки шамшеров ҷойи сеюмро ишғол кард فرصتی که باز هم یک بار دیگر ما مشخصا در برای اسب ها حرف میزنیم با لقب اسب سرمت، سربلند، سمرقند، ستیلا، سکب، جسور، رخش، اریستاکرات هشت گونه ای که اینجا هشت نفر چوبک که محمد سعید، و سلام مهرب شمشیر و منوچر شرافیدین و خرشید قندل رحمون اعظم امام و خرشید ستار اینها чобуксавороне ки хеле ҷаҳду ҷадалу талош карданд ки масофаи 1ад00 метрро ҳарчи зудтар тай намоям аммо танҳо ба се нафар муяссар гардид ба се чобуксавор ас бо лақаби сарбаланд чобуксавор фирдавс саломов дар як дақиқаю бст сония марраро тай кард ба мақоми дуюм ас бо лақаби стелла که چوبک سوار منوچر شرافیدین بود در یک دقیقه و 21 ثانیه این مسافه را تای کرد و جای سیوم را اسب با لقب سمرقند صاحب اسب انو شیروانی رستم از شهر دوشنبه و چوبک سوار مهراب شمشرف در یک دقیقه و 23 ثانیه چون گفتیم که با دریافت مقام سیومی افتخاری شرفیاب گردیدم аспбо но лақаби сарбаланд ва акнун маросими ҷоизасупорӣ ҳоло сурат мегирад ва воқеан ҳам пойгаи аспдавонӣ бахшида ба таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт хеле шаҳомати хоса дост чобукшавароне ки имрӯз мо муаррифӣ кардем албатта зинаи сеюм ба асп ба меҳроб шамшеров дарин ба марра дар як дақиқаю 23 сония расид асп бо лақаби самарқанд ҷои дуюмро стела гирифт ва ҷои аввал аспи болақаби сарбанд ки саманд аст анушервони рустам онро соҳибӣ мекунад аз шаҳри душанбе фирдавс саломов дар як дақиқаю 20 сония тавонистки ба мара расад ва сазовори ҳам ҷому ҳам инъому тӯҳфаҳои идона гардад музаффарият муборак бошад мо даври дуввумро дидем анбӯҳи зиёди мухлисон теъдоди ҳаводорони аспҳои зоти тоҷикиву англисӣ дар мамлакат хеле зиёданд ин ҳам як рағбат як навъи варзиши хеле тарихи қадима дошта маҳсуб меёбад ки дар арафаи ҷашнҳои бошукӯҳи миллию давлатӣ он ҳамеша ҷашн гирифта мешавад дар давраи шӯравӣ дар ҷумҳурӣ барои тараққӣ додани аспарварӣ имкониятҳои фаровон ҳам фароҳам буданд ва имрӯз ҳам шароитҳо хеле хубу беҳтару шоҳистаанд пойгаи аставонӣ акнун ба марҳилаи дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки муддайён ин ҷо бозам нисбат ба даври дуюм андаке зиёдтаранд дар пойгаҳи сеюм дар ба даст овардани се ҷоизаи ифтихорӣ имрӯз ҳам дҳ нафар чобуксавор номнависанд ва акнун мо ин даврро боз ҳам якҷоя истиқбол мегирем таваҷҷӯҳ аст бо лақаби заврақ арсенал виёл гамбит спартак кобра коннор шамол гандикап ҷуниёр султон акнун дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе боз ҳам чобуксаворон азамат ҷумаев баҳодур алиев ҷамолиддин ашуров комил ашуров ануш сатторов хуршед сатторов саидаҳмад ҳақназаров амрулло ҷамилов ки ҳоло ба пеш меравад аст бо лақаби султон ҳам ки чобуксавор ёқубҷон юнусов аст хеле руҷӯъ мекунад ин чобуксавор аз ноҳияи рӯдакӣ аз ҷамоати эсанбой д метрро дар пойгаи сеюм инҳо бояд ҳарчи зудтар тай намоянд аз оғози نقطه سبقد هم جالبیت بود و تا به همان خاتمه مبارزه چوبک سواران خیلی هم مبارزه باز هم شدت دیگر میگیرد یک چوبک سواره که قریب بود افتاد و اینجا هم باز براستی کامل خیلی جسارت کرد و باز هم موازینت را نگاه داشت اسب را اداره کرده توانیست و نهایتا هم به پیش می رود از بالا شمال حالا در صفی پیش است در مقام دویم جای خود را اشغال نموده است و و نهایتا هم کار در این سمت خاتیمه می آباد پایگه سیوم نتیجه ها نشان دادن که از یازده نفر مدعی با گرفتن زینه ای سیوم از بلقب زورق طرق بود یعنی باز هم رنگ اسب رو ما اینجا یادآور می شویم شماره یازده رو می بینیم که نه جای اول را اشغال کرد از بالا قبی سلطان و حالت تکرار را کارگردان فیروز بختی بگو یک باری دیگر منظور ما می که روند مبارزه در پایگه سیوم چی گونه صورت گرفت یازده نفر مدعی چوبک سواره که در از پای با لقب زورق ارسنال ویول گمبیت سپرتک کوبرا، کنور شمال کپ جونیور سلطان اداره ای این از رو با حده داشتن چا سواران چگون نه هنر نشان دادن و اینجا هم استعدادی چا سواران مهم است و باز هم البته آمادگی از омехтаро меебинем инҷо ки яъне ки бо дар алоҳидагӣ ва боз ҳам дар даври аввалу дуввум мо андаке шакли баргузории мусобиқот дигар буд ва дар наврӯзгоҳи пойтахт аспҳои омехта сабқат карданд ва султон ана ҳамин тахаллуси ё лақаби аспе ки зинаи аввалро гирифт чобуксавор ёқубҷон юнусов аз ноҳияи рӯдакӣ соҳиби асп ёқубҷон юнусов дар як дақиқаю б6 сония ба марра расид ва зинаи сеюмро биҳоло таваҷҷуҳ мекунем асп бо лақаби заврақ ранги асп турук соҳиби аспро мо чун гуфтем ки инҷо аспҳои омехтаро муаррифӣ мекунем аззамат ҷумаев ҷои сеюмро гирифт дар як дақиқаю 7 сония ба марра расид асп бо лақаби шамол чобуксавор амрулло ҷамилов зинаи дуюмро гириф насиби ёқубҷон юнусов асп бо лақаби султон соли таваллуд 2016 туруқ соҳиби асп ёқубҷон юнусов аст ва ҷамолиддин халилов соҳиби аспи бо лақаби шаммол ва сегонаи дигарро нафари сеюмро ки заврақ соҳиби асп ин муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе чобуксавор азамат ҷумаев будам ки آنها در سفره زفر قرار داشتند و آنها را ما به شما معرفی کردیم هر یکی چوبک سوارانه که جای های افتخاری را اشغال کردند و خوب است که امروز هم در برابر نمودهای دیگر دیگری ورزش و خصوصا در گوشین و فوتبال اگر ما توجهی علاقمندان رو بیشتر بینیم در این پایگه روان در مسابقه پایگه اسب دوانی در نوروزگاه پایتخت تعداد هواداران ای این نوع ورزش هم خیلی زیاد می بوشن. خوب است البته این آغاز جشن با شکوه نوروز بین الملل است که چورابینی ها علاکه سی روز پیش از آغاز ایدی با شکوه نوروز اجدادی ما این چورابینی برگزار گردید و حالا هشت نفر دیگر در پرگه پایگه چورم که ذاتی از پای است اینجا هم مدعی المرال انرگیتیک اکوادور ورنشم رخش سنتوریون بسپری و نوموس توجه میکنیم اکنون با سبقتی پایگه چهارم زوتی از پای اومیختر لقبی از پا رو گفتیم رنگشون تروق جران باز هم تروق خینگ اینجا بسیار سه چهار پنج تروق یک جرم دو جرم و خینگ یک رنگ اسب که گفتیم اینجا هم چوبک سواران مهراب شمشیروف منوچر شرافیدین و حسنیدین مرزایوف خورشید ستار و علیوف علی و فردان سلام و یوسف اشورف اکبر لطیف توجه دارن توجه با باز هم حرکت در سمتی عبور کردنی مسافه 1200 متر خیلی هم شدتی دیگر دارد و باز هم چابوک سواران مخصوصا اینجا هم یوسف اشور و فرداو سلام و منوچر شرفیدین و منو شرفی خیلی هم چوست و چلوکی خود را نشان میدهند сентурион аст бо лақаби сентурион ба пеш меравад ва ас бо лақаби беспридел алъон ҳамон фосила ё масофаи ҷои дуюмро бештар мехоҳад ки ба даст оварад ва ас бо лақаби энергетик чобуксавор манучер шарофиддинов ҳам таваҷҷӯҳ кард ки ба сегонаи беҳтарин шомил гардад эквадор аст бо лақаби эквадор ин ҷо ба марра наздик шудам мо барои шомил шудан ба сегонаи беҳтарин фурсатро аз даст дод аспе ки зинаи аввалро гирифт бо лақаби сентурион аспи турук соҳиби асп рустам ҳасанзода аз шаҳри душанбе фирдавс саломов ин чобуксаворе ки хеле таҷрибаи хуб дорад ва ин чеҳраро мо соли аввал нест ки муаррифӣ мекунем асп бо лақаби беспридел ранги асп туруқ соҳиби асп осмонов аз ноҳияи сангвор юсуф ашуров чобуксавор тавонист ки дуюмин шуда ба мара расад 1200 метр масофае ки дар ихтиёр доштанд онро тай кардан ва асп бо лақаби энергетик ҳоло як лаҳзаи дигар имкон дорем ки ин мубориза ё ин сабқати чобуксаворонро бо ҳам бубинем дар пойгаҳи чорум зоти аспҳои омехта ёдовар мешавем ки ин ҷо як турук пан турук ранги асп ва як еран ду жеран ва як хинг ҳашт сарасп ва чобуксаворонро муаррифӣ кардем соҳибони асп аксарашон ин ҷо дар зоти аспҳои омехта дигаранд аз ноҳияи ховалингу шаҳри душанбе ноҳияи сангвор мирзо раҳим аз ноҳияи рашт ва аз ховалинг чун гуфтем ва имрӯз ҳам акнун таваҷҷуҳ ба ҳамон пойгаи чаҳорум зоти аспҳои омехта хеле беҳтар буд ғолибонро ҳам муаррифӣ кардем ва он нафароне ки хуршед саторов баҳодур алиев ва ҳамчунин акобир латепов ки хеле таваҷҷӯҳ кардам меҳроб шамшеров ҷойҳои ифтихориро бо ҳамроҳи ҳуснуддин мирзоев шарафёб нагардидан баҳодур алиев низ ҳамчунин ва се зинаи ифтихорӣ дар пойгаи чаҳоруми зоти аспҳои омехта ба ана ҳамин нафарон муяссар гардид асп бо лақаби энергетик аспи ки рангаш ҷеран соҳиби асп эраҷгулов ҳоло собирзода парвез ҷоизаҳоро ба онҳо тақдим месозад аз шаҳри душанбе чобуксавор манушер шарофиддинов дар як дақиқаю 22 сония ба мара расид ҷои дуюм аасп бо лақаби беспридил чобуксавор юсуф ашуров аз ноҳияи сангвор дар як дақиқаю 22 сония ба мара расид асп бо лақаби сентурион аспи туруқ ҳасанзодар рустам соҳиб аст аз шаҳри душанбе фирдавс саломов чобуксавор дар як дақиқаю 19д сония марраро тай кард масофаи 1200 метрро ва соҳиби ҷому инъому тӯҳфаҳои идонаи кумитаи тадорукот гардид мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии тоҷикистон و در جمهوری چون گفتیم که فدراسیه کوکبرو هم موجود است در برگزاری این مسابقات سهمشان هم ارزنده بود و کمیته کور با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان که در مراسم سپردن جایزه های افتخاری اینجا هم نمایندگان این نهاد اداره کننده ساحه ورزش اشتراک داشتند و واقعا هم بعد از چند روز ما یک یک شهامت بزرگی ایدی اجدادی نوروزی بین المللی رو خواهم دید با برگزاری البته چوروینی های زیادی ورزشی و خصوصا پایگه اسب دوانی بخشیده به تجلیل نوروز بین المللی نه نفر مدعی حالا نام نویسند در پایگه پنجم ذاتی از پای آمخته بانوان نورسان سابقه داران و در مجموع امروز که ایل تا تعدادی ҳаводорони пойгаҳ хеле зиёданд як чобуксаворе ки баҳодур фикр мекунам буд мо акнун имкон надоштем ки баргардем ба он навори қаблӣ б таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба муборизае ки нӯҳ нафар чобуксавор инҳо меҳроб шамшеров бисмиллоҳ шоев хуршед сатторов баҳодур алиев юсуф ашуров далер сафаров акбарлатипов меҳрдод сатторов ва босам иззатулло ва шукрулло исмоилзода مدیانه که حالا برای فت نمودن مسافه 1200 متر رجو دارم از بالقبی کرسفشک سال تولودش 2016 رنگ از طرق صاحب از جمشید گلوف از شهر دوشنبه چابک سوار مهرب شمشه را به پیش می مهرب. از تجریبه مسابقات دیگر خیلی بحرور است خیلی یک تازی دارد و فاصله خیلی هم دورتر است از با لقب گل رنگ از عقیب این اسپس و بوس هم از با لقب ملیش حالا در مقام سیوم کوشش میکند که چوبک سوار اکبر لطیف جایش را معین سازد تا کدام اندازه مرحله امودگی را اونها خوب انجام دادن با کسی معلوم نیست و اکنون از با لقب کراسافشیک. و جمشید گنوف از شهر دوشنبه و چابک سوار مهراب شمشیر توانیست که امروز بدل دل مخلصانش با سمنیشات و خرسندی آورد هم سابقه داران و هم کودکان و نورسان و بانوان در مؤسسه دولتی نوروزگاه این لحظه های خیلی حساس و تماشا دارم کرسفشک مهراب شمشیر رو گل رنگ چون گفتیم جای دویم رو گرفت از بالاقب گل رنگ چابک سوار خورشید ستارف و از بلقب مالیش چوبکسوار سوار اکبر لطیفوف از ناحیه رشت با گرفتن زینه سیوم شرف یاب گردیدم یک بار دیگر توجه میکنیم و شماره شش چوبک سوار دلیر سفر و پیش رفت از بلقب عربت اینجا انده که با اشتباه چوبک سوار هم را داد یوسف و بیاد همون لحظه که خیلی پیشتازی меҳроб шамшеров ки асп болақаби красавшикро идора мекард аспи туруқро ҷамшед гулов соҳиби асп аз шаҳри душанбе чун гуфтем аз вилояти суғд дар даври аввалу дуввум яъне дар пойгаҳи аввалу дуввум муваффақтар буданд аммо дар пойгаҳи аспҳои омехта намояндагони вилояти суғд фаъол набуданд ва иштирок ҳам надоштанд ҷои сеюм ба акбарлатипов ба далер сафаров насиб гардид бале мирзо раҳим соҳиби асм аз ноҳияи раш чун дар хусуси ин чеҳра ҳам мо андаке пештар гуфтем зинаи дуюмро асп болақаби гулранг чобуксавор хуршед саторов ки ин масофаро дар як дақиқаю сиду сония тай кард зоти аспҳои омехта дар пойгаи панҷум ширкат варзиданд аст бо лақаби красавшик соли таваллуда 2016 ранги асп туруқ соҳиби аст ҷамшед гулов аз шаҳри душанбе чобуксавор меҳроб шамшеров дар як дақиқаю б5 сония ин масофаи 1200 метрро тай намуд шоҳзод раҳимов сардори раёсати корбо ҷавонон ва варзиши ҳукумати шаҳри душанбе ба ғолибон инъому тӯҳфа ва ҷомро тадим намуданд баъди андаке боз ҳам даври баъдӣ пойгаи дигар шуруъ мегардад пойгаи шашумро мо мебинем ки омодаги чобуксаворон ҳам инҷо шуруъ гардид зоти аспҳои тоҷикии сесола масофа дигар мешавад 1500 метрро масофа дар бар мегирад ва акнун боз ҳам як бори дигар красавшекин лақаби аспе ки ҳоло дар экранҳои мову шумост соҳиби асп ҷамшед гулов меҳроб шамшеров аввалин шуда масофаи 1200 метрро дар зоти аспҳои омехта тай кард ва соҳиби мақоми аввал гардид арбат ин лақаби аспе ки юсуф ашуров онро идора мекард аз ноҳияи сангвор ва аз ноҳияи сангвор боз ҳам баҳодур алиев аспбо лақаби гург ва бедаку таваҷҷӯҳ мекунем панҷ нафар инҷо муддаӣ барои тай намудани масофаи 1800 метр зоти аспҳои тоҷикии сесола инҷо ба сабқат шурӯъ мекунанд гардун вожгун гром гуфтор муборак красавшик сабқат оғоз гардид ва чобуксаворон бисмилло шоев умед изатуллоев манучер шарофиддинов хуршед саторов маҳмад саидов муҳаммад ҳалимов сабқатро оғоз карданд ва акнун гуфтор рақами чаҳор аст лақаби асп гуфтор аст асп рангаш туруқ аз хоҷагии деқонии мир аз ноҳияи ховалинг ба пеш меравад ва дар мақоми дуввум ҳоло ҳам гардун инҳам аз ноҳияи ховалинг хоҷагии деқонии мир бисмилло шоев هم دیار خود را خیلی در فاصله نزدیک همراهی داشت اما اینجا از بالاقب گفتار خورشید ستاروف که اون را اداره میکند باز هم پیش می رود فاصله خیلی دورتر است برای از بالاقب گردون اینجا هم یک کسبیتی بسم الله شایوف سوار لازم است که مسافه 1800 متر را اینجا هم تای نماین که مسافه باز هم طولانی تر شد می بینیم که اسب لقب مبارک رنگ اسب جیران محمدی حکیموف صاحب اسب از نوحیه فرخور محمد سیدوف چوبک سوار کوشش دارد که باز هم به با سمت پیش حرکت رو باز هم نزدیک تر برای خاتمه دادن ان همین فاصله معین باز هم رجوع کند توجه نماید دم ما ببینید که سمت حرکتی اسبی که معرفی کرده, کرده منده که دیگر شد باز از نقطه معین بیرون نشوند راهی مشخصه که اندکه دورتر از اون فاصله که از جایی که بسیار هم سازگار مساعد است برای دویدن اسب و اسب شماره پنج که با مبارک بود اندکه دورتر موند و باز هم جرایان جرایانی کار رنگی دیگر میگیرد اسب با گفتار از خواجگی دهقانی میر ناهیه خوالنگ با پیش وجود دارد که اینجا هر چیز اوتر خورشید ستاروف و از بالا قبی گردون هم بسم الله شایف اینجا هم خیلی توجه کرد و محمد سعیدوف از ناهیه فرخار از با تخلص مبارک گفتار گردون مبارک این لقب های از پایه که дар пойгаи шашуми зоти аспҳои тоҷикии сесола ба ғалаба даст ёфтанд ва таваҷҷуҳ карданд ки бештар ин масофаи ҳазорш00 метрро ҳарчи зудтар тай намоянд аз вилояти хатлон аксари чобуксаворон чаҳор нафар аз ноҳияи ховалинг як нафар аз ноҳияи фархор ва ин ҷо ҳам танҳо як асп با لقب کراسف شیک شماره 6 از ناحیه فیض آباد اینجا هم توجه برای نتایج بهتری دوری ششم یا پایگه ششم ذاتی از پای تاجیکی سه ساله کرد محمد حلیموف و اکثری موفقیت را چوبک سواران ولایت خطلون به دست آوردند و از خوجگی دقانی میر از ناحیه خوالین چهار نفر چابک سوار از پایه که لقبشون گردون، واژگون، گرام و گفتار بودن دو نفرشان آنها چابک سواران خورشید ستاروف و بسمیلا الله به با گرفتن زینه های اول و دوم چابک سواران ناحیه خوالین شرف یاب گردیدم. و از این نتیجه که از لقب مبارک ду дақиқаю 1пд сония чобуксавор муҳаммад саидов нишон дод аз ноҳияи фархор ба дарёфти медали биринҷӣ шарафёб мегардад ва муҳаммади ҳакимов соҳиби аспи рангаш ҷеран лақабаш муборак ин чеҳраро мо ҳам медонем ки дар бораи парвариши зодҳои аспи тоҷикӣ ва дигар зодҳое ки дар тоҷикистон мавҷуданд یا بسیار یک فلسفه غنی از پروری رو خوب می داند و چوبک سوارانی که امروز تلاش کردند معرفی شدند پایگه ششم رو ما هم مشخصا باز از حالت جالب و بعدا هم نواری تکراری منظور شما کردیم دو دقیقه و سیزده ثانیه رو در بر می گرفت کوشش بسم الله شایوف و از با تخلص گفتار در ду дақиқаю 1сед сония ҳам ин чобуксавор хуршед саторов марраро тай кард акнун аспбо лақаби лал разгром бодом ва агар секретарият ва мошоллоҳ аспҳое ки лақаби аспҳоро мо инҷо ҳам чун баён кардем соли таваллудашон 2019 2018 2020 رنگی از پر رو هم صاحبانشان را چوبک سواران را هم به شما معرفی میکنیم پایگه هفتم ذاتی از پای تاجیکی از سه سال بالا مسافه به مانند پیشینه ما 1500 متر را در بر میگیرد و اکنون توجه میکنیم در جمهوری با مقصد زود پروری 5000 سر اسب تاجیکی از جمله صد uh, سر نریون نسل افزو 1713 سر مادیان زوتی پرورش میوبند در جمهوری این پیشتر بود و اکنون توجه میکنیم حالا هم شماره اینها افزایش یافته است توجه میکنیم اکنون به سبقت زوتی از پای توجیکی از چور سال بالا لقبی از لال شماره یک شماره دو رزگرم سه بادم چور سکرتریت و پنج ماشالله و اکنون رنگی از رو اینجا هم دو جیران سه چور چهار جیران و یک تروق رقم پنج از پی تروق هست که باش طلب شد سلاحی دینوف از نوحیه فیضابات کندل رحمانوف چوبک سبوره که اسب رو ایداره میکند و مهر را به پیش می منوچر شرفی هم از نوحیه خوالنگ او را همراهی هم دارد و اسلام همراه از نوحیه فرخور حالا خیلی پیش است. اصلا امکان دارد که اینجا اسب که رنگ اسب جران است صاحب اسب محمدی حکیموف در برای این اسب پرور که پیشتر در دروی در ششم هم ما یادوار شدیم گفتیم که باری اول نیست و اکثر اون چهره هایی که حالا چوبک سوارند و اسب ها را اداره میکنند تجربه غنی مسابقات پایگه روان را رو در مملکت دارند پایگه اسب دوانی و اکنون توجه میکنیم به همان سمت پیش که از بالا هم رجوع میکند رجوع میکند هر چیز زودتر نزدیک به مرا گردد شماره سه از پی جیران محمد حکیم و صحیبی است از ناحیه فرخار اسلام همرا قولف از رو ایداره میکند به پیش میرود به پیش. پیش اکنون از بالا قبی اینجا هم соҳиби асп рустам ҳасанзода хеле безобита аст фирдавс саломов чобук саворе ки ҳоло боз ҳам ба самти нуқтаи хотимаи сабқат наздик шудему ва инҷо ҳам акнун асп бо лақаби бодом аспи рангашҷеран از نهایی فرخار انا همه نصب که شماره سه گفتیم محمدی حکیم و صاحب اسب اسلام همرو قلوف چوبک سواری با تجربه سینو سالش هم به جای رسیده است در قطار البته با اون نفرانی که امروز خیلی رجوع داشتن مهارت خوب نشان داد با تعیین نمودن مسافه 1800 متر در دو دقیقه و дар ду дақиқа 1-сф 19 сония ва дар маҷмӯ ду дақиқа ду дақиқа ҳамин фосилаи тай намудани масофаи мазкур бқайд гирифта шуд ҷои дуюм бо ба дастовардани натиҷаи беҳтар ду дақиқаю сфр 4 сония ба фирдавс саломов лақаби асп секретариат рангашҷеран рустам ҳасанзода соҳиби асп аз шаҳри душанбе фирдавс саломов тавонист ки ҷойи дуюмро ишғол кунад ин ҳолати такрорро як бори дигар мебинем ки панҷгонаи муддаӣ дар пойгаи ҳафтум зоти аспҳои тоҷикӣ аз чорсола боло чӣ гуна мубориза бурданд ва гуфтем ки як чобуксавор аз шаҳри душанбе як нафар аз ноҳияи ховалинг як нафар аз ноҳияи фархор аз душанбе ду чобуксавор манзарат ва як нафари дигар аз ноҳияи файзобод натиҷаҳо нишон доданд ки имрӯзам варзишгарони хатлон шаҳри душанбе ва аз вилояти суғд андаки дар даврҳои қаблӣ дидем ки фаъолтар буданд ва дар пойгаи ҳафтум намояндагони вилояти суғд номнавис нашудан ва теъдоди мудайён ба ростӣ хеле каманд дар ин давр аммо ҷаззобият андаке ранги дигар дошт зоти аспҳои тоҷикӣ аз чорсола боло 100 метре ки тай кардан чобуксаворон ин андаке боз ҳам вақти зиёдро нисбат ба масофаи пешина дар бар хоҳад гирифт ин мусаллам аст ки чунин ҳам бояд бошад таваҷҷӯҳ хеле хуб буд ҷолибияти сабқа дар даври ҳафтум ҳам беҳтар агар теъдоди мудаён зиёдтар мешуданд муҳаммади ҳакимовро дар борааш гуфтем ки ҳоло назди аспи худ омад соҳиби асп аз ноҳияи фархор аспарвар аст дар федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии тоҷикистон ҳам солиёни тӯлонӣ фаъолият дошт зинаи сеюми ифтихорӣ насиби меҳроб шамшеров шуд меҳроб бо аспи лақабаш лал дар ду дақиқаю 05 сония ин масофаро тай кард 1800 метрро асп бо лақаби секретарият дуюмин шуда ба маромад таҳти сарварӣ ё идоракуни фирдавс саломов чобуксавори шаҳри душанбе ва зинаи аввалро аспи ҷеран бо лақаби бодом аз ноҳияи фархор соҳиб шуд чобуксавор аслам ҳамроқулов мебошад ва соҳиби ас маҳмаддӣ ҳакимов бо ҳамин тартиб собиқадори ин навъи варзиш ҳоло дар суфраи зафар дар мақоми аввал аст аслам ҳамроқулов солиёни дароз аз паи парвариши зодҳои гуногуни асп аст ҳамчун чобуксаворе ки имрӯз хеле ҳам маҳорати хуб нишон дод дар баробари ҷавонон ва ба зинаи аввал шарафёб гардид флуарит шаҳзода мустанг майя гладиата рубин рекорд чобуксаворонро баъди чанд лаҳза ба шумо муаррифӣ хоҳем кард ва акнун инҷо ҳам теъдоди мудайён чандон зиёд нестанд ва агар мо дар маҷмӯъ таваҷҷуҳ кунем ки ҳафт нафар бале асп болақаби нишона соҳиби асп қобилҷон маҳмудов аз шаҳри хуҷанд чобуксавор шукрулло усмонов сабабашро намедонем ширкат наварзид ва акнун сабқат оғоз гардид таваҷҷуҳ мекунем акнун ба идомаи нирусанҷӣ ки моншер шарофиддинов дар аспи а болақаби флуаред рангаштуруқ аз шаҳри душанбе ин чобуксавор қарор дорад руҷуи аминҷон абдуқодиров иброҳим досиев эркин мирзоев ёрмуҳаммад очилов ва меҳроб шамшеров хеле зиёд аст аввалин сабқати пойгаи асдавонӣ дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯз дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт баргузор гардид пойгаи ҳаштум зоти аспҳои англиси сину солашон гуногун дар ин давр ширкат доштанд ҳафт муддаӣ ба истиснои шукрулло усмонов дигар ҳамаи он афроде ки дар оғоз номнавис буданд дар ин даври охирин ҳам ширкат варзиданд мебинем ки боз ҳам мубориза ва талоши чобуксаворон инҷо ҳам шиддати дигар мегирад рафти сабқат боз ҳам як хелеҳам билоли фирдавс дар савораи асп бо лақаби флуарид аспи рангаштуруқ ин марунчер шарофиддин аст ва билоли фирдавс соҳиби асп аст ки ҳоло дар сафи пеш қарор дорад дар мақоми дуюм мебинем ки бисёр ҳам шиддат ва муборизаи варзишгар ёр муҳаммад очилов از شهر خوجند اکنون با اسب لقب گلادیاتر اینجا هم کوشش دارد چوبک سوار که به همان سیگانه بهترین شامل گردد مهراب شمشرف هم در اسب با لقب ریکارد حالا اداره کردن اسب را هم خیلی خوب بر راه است و رجوع میکند که نزدیکتر گردد نزدیکتر شود و اکنون فاصله با هم نه چندان زیاد باقی مانده است فلوارید اسب طرق، بلال فردوس از شهری دوشنبه صاحب اسب منوچر شرف الدین زاده چوبک سواره که میبینیم منوچر در این لحظه در یک دقیقه و پنجا شش ثانیه این فاصله یا این مسافه رو تای کرد ва ёрмуҳаммад дочилов дар ду дақиқаю сифр нӯҳ сония ҳамин фосиларо ки аспи болақаби гладиаторро идора мекард насиб гардид ваҳро шамшеров инҷо ҳам асп болақаби рекорд ва соҳиби асп анушервон аз шаҳри душанбе ва ин лаҳзарои як бори дигар ҳам метавонем ки якҷоя бубинем дар мамлакат албатта ҳастанд хоҷагиҳое ки ба парвариши аспҳоҳ инҷо ҳам қаблан бештар медонем ки хоҷагии душманди ноҳияи файзобод азпарварии ноҳияи рудаки хуршеди ноҳияи рудакӣ ва хоҷагии ба номи маликмуродови ноҳияи шаҳри нав рақши ноҳияи хӯросон қаблан ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди назар ноҳияи балҷувон хоҷагии давлатии кангурти ноҳияи темур малик данғараи данғара чорводори ноҳияи вахш ва бо мурури замон албатта боз ҳам такмил ёфтани кори худи чобуксаворон ва боз ҳам парвариши зоти аспҳои англисиву тоҷикӣ ва хусусан синну солашон гуногун ки дар ин мусобиқа нақши алоҳидаи худро доштанд бештар мегардад ва шаҳомати ин мусобиқа фикр мекунам ки дар арафаи иди наврӯз як ҷолибият ва шиддати дигар дошт ва баробари фасли эҳёи табиат боз ин чорабиниҳо аз ҷониби дастандаркорон махсусан мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри душанбе ва боз федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии тоҷикистон бештар хоҳад шуд маросими ҷоизасупорӣ муҳаммади ҳакимов ба ғолибони даври пойгаи ҳштум даври охирини ки дар он зоти аспҳои англиси синусолашон гуногун буданд ҷоизаҳоро тақдим месозанд чобуксаворро гуфтем ки зинаи аввалро ҳаминҷо маночер шарофиддинов ба даст овард дар аспе ки бо номи флуарид буд ва ҷои дуюм ба асп لقب اسب گلادیاتر محمد دوچیل و مهرب شمشیرف که اسب با لقب رکورد را اداره میکرد اسب انوشیروان از شهر دوشنبه را با دریافت زینه سیوم شرفیاب گردیدند این چهره ها هم صاحب این اوم و تحفه های ایدانه شدند یک فضای خیلی جالب و زیبا و متنتن رو با هم تماشا کردیم برای توجهتون تشکر میگویم که ما را همراهی کردید سلامت باشید